бародарони азиз, аз тарафи мо беҳтарин наворҳо, аз тарафи шумо танҳо наворро ба рафиқон дӯстони худ паҳн намуданд ва обязательно дар канал подписатсия кунед, то ки пешравии канал аз дасти мо шумо вобастагӣ дорад. мавқифи ки мо худ дар онҷо қарор гирифтагием, аввалин бигем мавқифи мо ба зиёрати маконе ки дар инҷо масҷиди Билол разияллоҳу таъоло анҳу, Билол ибни Рабоҳ разияллоҳу анҳу дар ҳамин ҷо ҳаст, мо ба зиёрати онҷо омадагем. ҳамин бинои масҷид ҳеҷ рабте, ҳеҷ нисбияте ба аҳди расул саллаллоҳу алайҳи васалам ва ба аҳди худи Билол разияллоҳу анҳу ҳеҷ иртибот, ҳеҷ нисбияте надорад. масҷид дар қарни 15 ҳиҷрӣ бунёд шудагиай. маъз як аз масҷидҳо аст ки дар тамоми рӯи олам бисёр масҷидҳо ҳастанд ки ба номи Билол ибни Рабоҳ саҳобии паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ном мебурда шуд. ҳикмат аз омадани инҷа дар чи аст? Шинохтани як саҳобӣ. ҳар касе ки як калимаро агар бидона, ҳатман як калимаро агар ба забон биёра, ҳатман дар ёдаш ба забон орандаи ҳамин калимаҳо ба ёдаш меояд. калимаи ки бояд Билол разияллоҳу анҳу ба вай шинохта шавад чи аст? аҳадун аҳад калиме аст ки аз забони Билол разияллоҳу анҳу, аз ҳамин ғуломе ки озод шуд, яке аз 6 нафари мусулмоншудагиҳои аввал дар мушкилтарин ҳолате ки паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам қарор гирифтагӣ буд, 6 нафар, якумаш Абубакри Сиддиқ ва дар дохили ҳамин 6 нафар Билол ибни Рабоҳшам доданд ва то ҳадде дар пушташ заданд ки ба хотири як гап бугу ки Муҳаммад ноҳақ аст саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ҳамина бугу мо туро озод мекунем. ба ҳол задам пӯсти пушташ рафт, пушти пушта дар рӯи қум мондану, дар рӯи қуме ки реге ки бисӯзаву дар болои сараш як санги дига монда. гуфт агар болотара ин ду калимаи расулуллоҳ агар меомӯхтам, ҳамун калимаро бо бар забон овардан мегирифтам ва ҳамеша бар забонаш як калимаи таърихӣ тиллоие гу ки то имрӯз касе ки агар ҳамин калимаро бидона, ҳатмин медона ки гӯяндаи ин калима Билол ибни Равоҳ разияллоҳу таъоло анҳу аст. яъне ҳамун ибораҳо аҳадун аҳад аст. хуб, гуфтем ки масҷид фақат ба хотире ҳаст аст ки бигем ин бартарин масҷидҳо зиёдтар худи Билол разияллоҳу анҳу дар Шом дафн карда шудагӣ аст. аз ҷумлаи саҳобиягон аст ки баъди вафоти паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дигар гуфт ман иститоат ва бардошти ин ки дар Мадина бе Муҳаммад зиндагӣ кунамро надорам ва тарки Мадина кард ва ба Шом рафт. агарчанде баъди ин Абубакри Сиддиқ халифа шуд, борҳо мегуфтш ки азон бутӣ. аз се муаззини паёмбар аз вай хоҳиш карданд ки азон бутӣ ва бархосте аз ҷош азон дод ва то калимаи ашҳаду анна Муҳаммадун расулуллоҳ омад, дига азон дода натонисту. бирия сахт рӯша маҳкам кард, дига гуфта натонисту. гуфт ки ман дар минтақае ки дар он ҷо ҳамроҳи расулуллоҳ будам ва азонеро ки дар будани расулуллоҳ бидодам, дига азона ман дода наметавонам ва ба ҳамин қатъи тарки Мадина кард ва гуфт ки ман бардошти он ки дар Мадина бе набӣ зиндагӣ кунам надорам ва аз Мадинаро тарк карда рафт дар Шом зиндагӣ кард ва дар соли 20 ҳиҷрӣ дар Шом аз дунё гузашт ва дар ҳамон ҷо дафн карда шуд. тамом иншоаллоҳ як акси ёддоштӣ